салом дӯстон, мунтахаби Тоҷикистон дар бозии даври нимниҳоии қариб мегуфтам ҷоми ҷаҳон дар бозии ҷоми Наврӯз бо тими миллии Уганда мусовӣ анҷом дода, пас он дар пеналтиҳо мағлуб шуд. Ин бозиро мутахассисон ва мухлисон ба шаклҳои гуногун шарҳ доданд. Яке аз бозии тими миллӣ хурсанд буд ва гуфт ки ин пешрафт аст. Ишора шуд ки ба ҳар ҳол бозии дастаи мо дар хатти дифоъ беҳтар ба назар расид. Дуввумин ишора менамуд ки бо чунин бозӣ мо ягон ҷо рафта наметавонем. Имрӯз мо андешаи худро дар бораи тими мунтахаб бо роҳбарии мураббии нав Эйнштейн гап мезанем. Шумо ба канал подписатсия карда ва ба зангулаам зер кунед. Мо бошад сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Бруно Фернандеш ва Манчестер Юнайтед дар талоши он ҳастанд ки сари шартномаи нави ӯ ба як қарори муайян биёянд. То ҳол ба пуррагӣ маълум нест ки нимҳиватгари португалӣ дар сафи девҳои сурх мемонад ё ин ки на. Манчестер Юнайтед дар симои ӯ лидери ҳақиқиро мебинад ва кӯшиш дорад ки шартномаи нави 5-соларо бо ӯ бандад. Гуфта мешавад ки манкуниянҳо ба Бруно то соли 2027 пешниҳоди ҳамкорӣ мекунанд. Агар Фернандеш розӣ шавад, ӯ дар як сол 14-15 миллион евро ба даст хоҳад овард. Вале гап пеш аз ҳама сари натиҷаҳои Манчестер Юнайтед меравад. Агар манчестериҳо ба Лигаи Чемпионон роҳ наёбанд, пас нимҳиватгари португалӣ метавонад дар андешаи рафтан ба дастҳои дигар шавад. Марҳилаи охирини мавсим фаро расидааст. Давраҳои дар пешбудаи АПЛ нишон хоҳад дод ки МЮ рохати бонуфстарин мусобиқаи бошгоҳиро мегирад ё ин ки на. Фернандеш аз он тоифаи бозингаронест ки ҳамеша дар Лигаи Чемпионон бозӣ кардан мехоҳад. То он даме ки футболбози мазкур дар Спортинг бозӣ мекард, Манчестер Сити ба ӯ чашм духта буд. Фернандеш хеле наздик буд ки ба Сити равад, вале пас он қимати сурхи шаҳри Манчестерро интихоб кард. Гвардиола тобистон боз метавонад ба ӯ диққаташро равон созад. Ҳамчунин гуфта мешавад ки Реал ҳам дар талоши ҷалби футболбози португалист. Мадридиён мехоҳанд хатти нимҳимояро қавӣ кунанд ва яке аз вариантҳо Фернандеш аст. Агар Манчестер Юнайтед рохати Лигаи Чемпионҳоро гирифта натавонад, дастҳои топи аврупоӣ барои харидории Фернандеш дар навбат меистанд. Лео Месси гол зад. Хурсандӣ кунед, ба ҳама мужда расонед. Билохир ӯ ба дарвозаи чаҳоркунҷаи 7 метра тӯбро ворид намуд. Ин дар бозии тимҳои мунтахаб рух дод. Мунтахаби Аргентина дар бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон бар зидди Венесуэла рақобат кард. Дар рафти ин бозӣ Лео ба задани гол даст ёфт. Аргентиниҳо бо ҳисоби 3-0 дар ин рақобат ғолиб шуданд. Тими миллии Аргентина қабл аз муҳлат рохати ҷоми ҷаҳонро ба даст оварда буд. Дар ин дидор Месси ва ҳамдастагонаш танҳо барои кайфияти худ бозӣ мекарданд. Бо ин голаш Лео ба силсилаи бозиҳои беголаш нуқта гузошт. Дар 7 бозӣ бозингари аргентинӣ гол намезад. Бори охир Месси дар бозии Лигаи 1 Фаронса гол зада буд. Дар он дидор ПСЖ бо Лил бозӣ кард. Парижиё дар ин бозӣ бо ҳисоби калони 5-1 дастболо шуда яке аз голҳоро футболбози аргентинӣ ба самар расонд. Баъд аз голи ӯ мухлисон дар варзишгоҳ Месси мегуфтанд. Дар маҷмӯъ хеле хуб ба назар расид ки Месси дар ҳайати мунтахаби Аргентина куллан иштиёқи дигари майдондорӣ дорад. Ӯ ҳатто барои тӯбҳои ҳавоӣ мубориза мебарад. Бозиаш аз рақобатҳои дар ПСЖ нишон дода ба куллӣ фарқ мекунад. Баъд аз қаҳрамонӣ дар Копа Америка, Месси акнун тамоми талошро барои он мекунад ки дар ҷоми ҷаҳон ҳам ба натиҷае бирасад. Танҳо қаҳрамонӣ дар мундиал метавонад Леоро қаноатманд кунад. Ӯ барои беҳтарин дар таърихи футбол шудан танҳо як роҳ дорад: чемпионӣ дар ҷоми ҷаҳон. солҳои охир таваҷҷӯҳ ба футболи тоҷик беҳад зиёд аст. мухлисони футболи тоҷик умеди мушоҳида кардани бозии ҷолиби миллипӯшонро доранд. чанд вақт мешавад ки футболбозони тими миллӣ интизориҳоро бароварда карда наметавонанд. барои сармураббии тими асосии футбол дар сатҳи мунтахабҳо Пётр Сегер ин аввалин бозӣ буд. ӯ чанд бозингари ҷавонро ба ҳайат ҷалб кард. баъд аз бозӣ тарафдорони футболи меҳам боз ишора мекарданд ки Фатло Фатлоев ва Нуриддин Даврунов бояд дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол бошанд. дар чунин марҳилаи пешрафти футболи мо будани чунин бозингарон дар дохили даста муҳимияти хоса дорад. бигзор онҳо бозӣ накунанд, бигзор дар захира бошанд. онҳо ба ҳайси ду легенда бо тавсияҳои худ ва суханҳои гармуҷӯшонашон метавонанд иштиёқи майдондориро баланд бардоранд. гузашта аз ин, Фатло то ҳол аз қисми бештари бозингарони тими миллӣ беҳтар бозӣ карда метавонад. ин дар натиҷаи бозиаш дар чемпионати Тоҷикистон дар мавсими гузашта баръало эҳсос шуд. Сегер даъват накардани ӯро чунин фаҳмонд: ман айни ҳол аз он бозингароне ки дар ҳайат ҳастанд қаноатманд мебошам. кӯдакам пай мебарад ки байни Фатло ва тими мунтахаб чӣ гапе рафтааст ки мисли девори дусангаи баланд рӯи Фатлоевро ба тими миллӣ пӯшидааст.
дар бораи худи бозӣ чӣ метавон гуфт? Як бозии оддии берангу нур. Уганда инҳо худашон ки ва аз куҷоянд? Шояд онҳоам дар бораи мо ҳамин чизро гуфтанд. Дар яке аз видеоҳои қаблӣ дар бораи футболи ин кишвар ба шумо маълумот додам. Уганда аз стандарт гол зад ва мо аз иштибоҳ. Бозии ду дастаи заиф. Баъд аз дақиқаи 82 мо ба пуррагӣ ба хатти дифоъ нишастем. Марҳало маълум буд ки ҳолати физикии бозингарони мо заиф аст. Шояд агар ин мусобиқа овертайм медошт, угандиҳо имконияти бештар пайдо мекарданд. Аз як бозӣ баҳо додани кори сармураббӣ мушкил ва хеле барвақт аст. Аммо аз схемаи интихоб кардаи ӯ 5-3-2-5-4-1 маълум мешавад ки тими миллиамон зери роҳбарии ин мутахассис бозии дифоъкорона хоҳад дошт. Дар ин дидор мо метавонистем ғолиб шавем. Чанд иштибоҳи сармураббиро метавон ишора кард. Барои мисол, чаро барои задани пеналти кӯдаки 17-сола меравад? Чаро эҳсон дар дақиқаҳои охир аз майдон гирифта шуд? Охир маълум буд ки ҳамин бозӣ мусовӣ ба анҷом мерасад. Ин чанд хатои мураббӣ ки рӯи об ҳастанд. Мо ба умқи бозӣ нарафтем, чун гуфтем ки ин танҳо бозии якум буд. Акнун миллипӯшони мо барои ҷои сеюми ҷоми Наврӯз бо мунтахаби Қирғизистон ки аз узбекҳо шикаст хӯрдан рақобат хоҳем кард. Бозӣ принсипалӣ хоҳад буд ва дар он мо бояд ғалаба кунем. Ба Пётр Сегрд бояд фаҳмонанд ки гап сари чӣ меравад. Шумо агар бозиро тамошо карда бошед дӯстон, аз бозии тими миллии Тоҷикистон қаноатманд шудед, ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.